солҳои охир бо дастгирӣ ва кӯмакҳои пайвастаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар шаҳри душанбе инфрасохтори нақлиётӣ рӯ ба тараққӣ ниҳода, сатҳу сифати хизматрасонии нақлиётӣ ба аҳолии шаҳри душанбе ва меҳмонони пойтахт беҳтару хубтар гашта истодааст. таҳлилҳои гузаронидашуда нишон медиҳанд, ки яке аз сабабҳои асосии ба вуҷуд омадани роҳбандкуниҳо дар роҳҳои пойтахт ин аз тарафи ронандагони воситаҳои нақлиёт риоя накардани талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ, аз ҷумла ба сифати таваққуфгоҳ истифода бурдани ҳудуди чорраҳаҳо, истгоҳҳо ва қатори дуюми ҳаракат дар роҳ мансуб мебошад. вақтҳои охир ин қоидавайронкуниҳо дар маркази шаҳри душанбе мушоҳида гардида, боиси ба амал овардани роҳбандиҳо, зиёд гаштани ҳисоби партовҳои газиву сатҳи ғавғо, бенизомии ҳаракат дар роҳ гашта истодааст. бо мақсади пешгирии ҳолатҳои дар қаторҳои дуюми ҳаракат дар роҳ таваққуф накардани воситаҳои нақлиёт дар раванди ҳаракат дар роҳ ширкаткунанда, баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасонии нақлиётӣ ва танзими фаъолияти он дар ҳудуди шаҳри душанбе, амалиёти мақсадноки шартии бо номи таваққуф аз 1 март роҳандозӣ карда шуда истода, анҷоми он то бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта дар ин самт идома хоҳанд ёфт. дар давраи баргузории амалиёти мазкур дар маҷмӯъ 1678 нафар ронандагоне, ки дар ҳудуди пойтахт дар қатори дуюми ҳаракати роҳ дохил ва назди истгоҳҳои нақлиёти ҷамъиятӣ таваққуф намуда, ба ҳаракати мунтазами дигар воситаҳои нақлиёт монеагиҳо эҷод менамуданд, ошкор карда шудаанд. нисбати онҳо тибқи талаботи моддаи 324 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ба расмият дароварда шудаанд. илова бар ин, расми 168 нафар ронандагони қоидавайронкунанда дар сомонаи расмии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе гузошта шуда пешкаши шаҳрвандон гардидаанд. аз ҷумла ронандаи автомашинаи тамғаи хундай грандлер рақами қайди давлатиаш 02-22-EO-01 таҳти идораи ронанда Дадаҷонов Фирдавс Абдуғафорович, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, кӯчаи Маяковский 85, хонаи 22 дар кӯчаи Абая рӯ ба рӯи бозори Султони Кабир воситаи нақлиётро дар қатори дуюм нодуруст таваққуф намуда, бо ин амалаш ба дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ монеагӣ эҷод намуд. ронандаи автомашинаи тамғаи Ниссан рақами қайди давлатиаш 290 ХТ01 таҳти идораи ронанда Бердиев Ҳамза Ҳайдарович, истиқоматкунандаи ноҳияи Шаҳри Нав, кӯчаи Аюбӣ, сардори ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди роҳи Нав 21, ронандаи автомашинаи тамғаи Lexus рақами қайди давлатиаш 5056 РС01 таҳти идораи ронанда Абдуллоев Ҷамшед, соли таваллудаш 1995, истиқоматкунандаи ноҳияи Восе, деҳаи Кӯчабо. ронандаи автомашинаи тамғаи Kia Sportage рақами қайди давлатиаш 6649 РС01 таҳти идораи ронанда Сайфуллои Маҳмадии Расулзод, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе. ронандаи автомашинаи тамғаи BMW 730 рақами қайди давлатиаш 0100AUO01 таҳти идораи ронанда Қурбонов Икром Машрафович, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, кӯчаи Якачинор 152 дар назди бозори Меҳргон дар қатори дуюми ҳаракат воситаи нақлиётро таваққуф намуда, ки бо ин амалаш бо дигар иштирокчиёни ҳаракат монеагиҳо эҷод намуд. ронандаи автомашинаи тамғаи Хундай Туксон рақами қайди давлатиаш 5555 PP01 таҳти идораи ронанда Муродов Рустам Ҳамроевич, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, кӯчаи Мирзобек 104. ронандаи автомашинаи тамғаи Toyota Land Cruiser рақами қайди давлатиаш 0007 UO01 таҳти идораи ронанда Абдулзиё, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, кӯчаи Ҷаббор Расулов 48, ҷои кораш муҳосиби фирмаи Алкозай. ронандаи автомашинаи тамғаи Mercedes Benz рақами қайди давлатиаш 4444 PP01 Қаландаров Сино Сафаралиевич, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, кӯчаи Матросов, корманди ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Орёнбонк, ноҳияи Шоҳмансур. ронандаи автомашинаи тамғаи Kia Sportage рақами қайди давлатиаш 7470 ВХ01 Абдуғафорзода Малика Абдуғафор, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе,
кӯчаи Федина 11, ҳуҷраи 20, корманди Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар кӯчаи Айнӣ рӯ ба рӯи Вазорати нақлиёт дар қатори дуюми ҳаракат воситаи нақлиёташро беназорат гузошта буд. طبق طلبات بند 150 قاعده حرکت در راه هنگام راننده در نزد واسطه نقلیات خود حاضر نبودند واسطه نقلیات طریق واسطه مخصوصی автомашинаҳои эвакуатор ба ҷаримаҳгоҳ дастрас карда мешаванд. бо ҳамин мақсад ҷиҳати баланд бардоштани одоби шаҳрнишинӣ, риояи ҳатмии қоидаҳои ҳаракат дар роҳ, роҳбарияти раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе ба таваҷҷӯҳи ронандагон мерасонад ки талаботҳои қоидаҳои ҳаракат дар роҳро ҳамаҷониба риоя намуда, бо гузоштани нақлиётҳои шахсияшон дар ҷойҳои номуқаррар гардида ба ҳаракати бемайлони нақлиётҳои мусофиркаш халал ворид накунанд, то танбашавии воситаҳои нақлиёт дар роҳҳои пойтахт ба пуррагӣ бартараф гардад.